ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарон ва хоҳарони муҳоҷир, раҳмат ба ёрдами кардагиатон барои фарзанди ман 590,000 ҷамъ шудааст. худованд хайри кардагиатонро қабул бигардонад. худо хоҳад, ман ҷарроҳии фарзандамро сар мекунам. худованд аз шумо розӣ бошад. худованд аҳд хортон накунад. ба ҳамаи хел одамои ниёзмандо дасти ёрӣ дароз кунед. худованд аз шумо розӣ бошад. Амин аблак. ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони гиромӣ. алҳамдулиллаҳ, мо дар якҷоягӣ метавонем як бародари ва хоҳарро дастгирӣ кунем ва кӯмак кунем. фазли аллоҳ, ин оилае ки ба мо муроҷиат карда буд ва кӯмак мехост, алҳамдулиллаҳ збор кушодем. фазли аллоҳ ва дар якҷоягӣ мои модар қатъи фарзандаш кӯмак кардем. алҳамдулиллаҳ, онҳое ки кӯмак карданд, дастгирӣ карданд, ба дигарро равон карданд, навора аллоҳ баракатон буда ки дар қавати ҳама хел бародарон ва хоҳароне ки эҳтиёҷ ба кӯмак доранд ҳастен. алҳамдулиллаҳ, мо дар якҷоягӣ метавонем як бародар ё як хоҳарро дастгирӣ кунем ва кӯмак кунем. фазли аллоҳ, онҳое ки дар ин кори хайр бо мо буданд, дастгирӣ карданд, аллоҳ баракатон буда. онҳое ки дуо карданд дар ҳаққи ин модар ва фарзандаш, аллоҳ баракатон буда. алҳамдулиллаҳ, якҷоя бошем, иншааллоҳ ки мо метавонем як дилеро шод кунем. иншааллоҳ боқӣ дар амони аллоҳ бошен. дар ҳаққи мо низ дуогӯ бошен, дуоро фаромӯш накунед, то ки мо низ яке аз беҳтарин бародарони хайрхоҳ бошем. иншааллоҳ аллоҳ баракатон буда. салому алайкум ва раҳматуллоҳ.